Бисёр вақт падару модаро монеъ мешаванд, бисёр дар ин мактаб муаллимон монеъ мешаванд, ки рақс накунанд талабао, лекин ё худашон ки шавқ ҳавас доранд, меоянд, якта, дута, сета, баъзе вақтҳо ҳама каса ба ҷамъ мешаванд, рақси умумӣ мекунанд, рақси якка мекунанд, шавқҳошон баланд. Ман аз кӯдакӣ ҳавас доштам, ки рақс кунам. Ман ба мақсадам расидам. Ман фахр мекунам, ки ҳамин хел касби бо ифтихора интихоб кардам, ҳарчанде ки баъзеҳо намепарастанд. Мора модармон дузанда буд, ҳама ҷелаки мардонагӣ медухт, куртои мардонагӣ медухт. Ҳамора мо духтарош, чор духтар будем, омӯхтем, омӯхтем. Баъди чизо қироқ медузем, нақш медузем, курпаву курпача мағзӣ мекунам, ҳамаро мекунем. Ака, мошина дорем, медавонем шави даро. Ака, одами омӯхта ҳаму чиза агар ман накунам, як ранг як мегӯӣ, ки касалайда ҳаму одамизода. Вақте ки ҳунари чизӣ дошта бошӣ, нақш медузам. Инаи айпур 19 давлат иштирок дошт. Ин хеле буда се садсолагишай. Мода буд, о арӯсиш кия? Мо хонадор шудагӣ будем, ман омадам, ки Полша рафтам, шаҳри Закопане, фестивали калонда, ки суруди ҳаму «Матушка моя» буд, ҳам ба забони полякӣ буд, ҳам русӣ. Ака, нигоҳ кунем, ки дар ҳамун зал қариб миллионо одам буд, ки намедонам ҷое ки торуш лижаронияй, ҳамунҷа баромад кардем. Ман вақте ки суруда хондум ку, айҷош ҳама халқ хест, ки бо як бор дига бихона. Як бор дига хондам, қатори ма хондан. Бо баъди омадан ВДНХ, Москва. Москва рафтем. Бо баъди уна Ясная Поляна да баромад кардем, бо рафтем Москва да баромад кардем, се бори дига баъди ӯ баромад кардем. Республикара тамоми ҷошда ма баромад кардагим, тамоми ноҳияҳо, шаҳрошда. Якум, ки ҷаҳондида шидум, ҷаҳона дидам. Дуюм, ки ҳама вақт вақтам хуш буд, ҳозирам вақтам хуша. Агар ин қадар камбудиё, ки баъди ҷанг шид, агар ман раққоса намешидиму дар саҳно намебаромадам, чӣ хел фарзандома калон мекардам? Дар рӯҳияи фарҳангӣ ма фарзандома калон кардам. Чойни қати рақс кестами на дар ҳамн фестивал. Яъне Биё, ки ин хел мекунем. Ина нига куда, ина нига, ина ина иҷа табқа. Вақте ки ман саҳнада мебурам, фарзандои ман фахр мекунанд. Ина ҳозирам бачаи калоним завучай дар Душанбе. Оча, мега, лаҳзае биём, талабои мара рақс мон, ки ман бугум, ки очаи ма балетмейстерай. Баъд майли, ҳамин телевизорда буган, ки модари ҳамин кас балетмейстерай. Ҳамин хелмада ҳавас доранда фарзандом. Ина баъзе одамо мегӯяд, ки фарзандом намемонанд, шавҳарам намемонанд. Хеш таборои мо хеле нестанд. Мо авлодӣ бале ҳамин санъаткорем, авлодӣ. Ҳамаи холаҳои ма дитор мезаданд, ман худам чанг менавохтам. Ҳамсоя эҳтиром мекунанд. Инами ягон вақт як телевизорда ма гап занам, баромад кунам, маш ҳайда мегиранд: «Ая паи Шабҷони кампирако дар телевизор дидемад», хисандӣ мекунанд. Ё қатӣ ман мегӯм ку, фахр мекунанд. Ҳамин қишлоқбудагиҳо ҳамаш маро эҳтиром мекунанд.